ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи маориф бисёр хизматҳои хуб карда истодааст ва мо ҳаррӯза мебинем ҳар сол дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мактабҳои наву замонавӣ мавриди истифода қарор мегиранд ва имрӯз хонандагони мо дар беҳтарин шароит таҳсил доранд. ба ҳамаи ин шукргузор бояд буд. пеш аз ҳама сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат дар ин самт бисёр оқилона ба назар мерасад. ва дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ бо қарори шӯрои олимони донишгоҳ соли 2021 4 озмун роҳандозӣ карда шуд, ки ин озмунҳо факултети беҳтарини сол, олими беҳтарини сол, маҳфил ва кафедраи беҳтарини сол мебошанд. моҳи декабри соли 2021 ин озмунҳо ҷамъбаст гардиданд ва аз тарафи ректори донишгоҳ, доктори илмҳои педагогӣ, профессор Мирализода Абдусалом Мустафо бо сипоснома ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. албатта ин бисёр кори хуб ба шумор меравад, зеро ҳавасмандгардонӣ ва ташкили чунин озмунҳо метавонад кадрҳои хубро, метавонад истеъдодҳои хубро ба майдон барорад. ин озмунҳо метавонанд шахсиятҳои моро муаррифӣ кунанд ва дар корашон дилгармӣ ба вуҷуд биоваранд. дар суҳбати мо қарор доранд Раҷабов Аминҷон, ассистенти кафедраи фалсафаи донишгоҳ, роҳбари маҳфили ҷаҳони андешавии ҳамин факултет. ва бояд қайд кунем ки маҳфили ҷаҳони андеша дар ҳамин озмун иштирок кард ва сазовори ҷои якум гардид. нахуст салом алайкум устод. салом алайкум. шуморо пеш аз ҳама барои ин муваффақият ноил гардан муборакбод мегӯем. ташаккур зиёд. саломат бошед. зинда бошед. нахуст саволи мо ҳамин аст ки маҳфили шумо дар як моҳ чанд маротиба гузаронида мешавад? маҳфили мо ки хеле ки шумо зикр кардед ҷаҳони андеша ном дорад ва моҳе як маротиба гузаронида мешавад. аъзоёни маҳфил аз кадом факултетҳо бештар? аъзоёни азбас ки кафедраи мо умумии донишгоҳӣ аст ва ҳамаи факултетҳо ки омӯзгорони мо дарс медиҳанд, маҳфили мо аъзоёни маҳфили мо аз ҳамаи факултетҳои донишгоҳ ҳаст. тахминан аъзоёни маҳфил аъзоёни маҳфили ҷаҳони андеша 50 нафарро дар бар мегирад. беҳтарин аз ҳамаи факултетҳо? аз ҳамаи факултетҳои донишгоҳ. баъдан маҳфилҳо дар куҷо гузаронида мешаванд? маҳфили мо дар ҳамин толори шӯрои собиқ толори шӯрои олимон дар ин факултет тарбияти ҷисмонӣ гузаронида. беҳтарин аст. устод, кадом меъёрҳоро ба инобат гирифтанд, кадом чизоро ба инобат гирифтанд то маҳфили шумо сазовори ҷои якум гардид? аз рӯи кадом дастовардотон? аз рӯи якум иштироки фаъолонаи аъзоёни маҳфил, шумораи аъзоёни маҳфил, иштироки зиёди омӯзгорон ва ҳамчунин аз рӯи мавзӯъҳое ки дар маҳфилҳои мо баррасӣ мешуданд, баҳс дар баҳсҳои зиёд, саволу ҷавоб миёни донишҷӯён ки зиёдтар ки мешуд, ҳаминҳоро ба назар гирифта маҳфил моро сазовори ҷои якум донистанд. баҳсҳои илмӣ сурат мегирифт ва дар ин ҷо масалан донишҷӯён метонистанд ки озодона фикри худро баён кунанд ва як масалан рақобати солим баргузор гардад. бале, баҳс мо ҳар як маҳфиле ки мегузарондем, намояндаи илм ва инноватсияро даъват мекардем, эълон медодем, онҳоро даъват мекардем ва онҳо худи онҳо шоҳид буданд ки баҳсҳо чӣ гуна атрофи ҳамон мавзӯъҳое ки шогирдон ба мо вобаста мекардем баҳс мекарданд ва баҳс то дараҷае мерафт ки ҳатто ҳамон намояндаи илм ва инноватсия чун дар ҳайрат буданд ки ин гуна маҳфилам беҳтарин гуфтад, яъне онҳо шоҳид буданд ва ҳар як маҳфил моро ба назар гирифта беҳтарин аст. ҳар коре ки масалан хуб карда мешавад бояд вай қадрдонӣ шавад. ва бештар шумо кадом мавзӯъҳоро дар маҳфилотон баррасӣ мекардем? мо мавзӯъҳо аз дохили ҳамон азбаски кафедраи мо фалсафа аст ва аз мавзӯъро аз дохили фанни фалсафа бештар мавзӯъи фалсафӣ буданд. мавзӯъ аз осори файласуфони тоҷик бештар, аз файласуфони асримиёнаи тоҷик бештар, аз файласуфони тоҷико бештар мавзӯъ медодем ба шогирдо ва онҳо тайёр карда омада дар фаъолона иштирок мекардем. дуруст. баъдан дар маҳфилҳо донишҷӯёне ки масалан баромад мекарданд, суханронӣ мекарданд, онҳоро омӯзгори ба фикрам роҳбарӣ мекарданд. бале, ҳар як
шогирде ки дар онҷа баромад мекард ӯ роҳбари илмӣ дошт ки пеш аз оне ки ба маҳфил биёяд ӯ 1 ҳафта 2 ҳафта пеш ҳатто тайёр мешуданд мавзӯе ки мо ба онҳо сипориш медодем ҳамроҳи роҳбараш дар факулте дар аудитория тайёрӣ медиданд ва баъдан омада дар маҳфил иштирок карда баромад мекарданд. барои масалан ҷалби аъзоёни маҳфил шумо дар дигар факултетҳо ташвиқ тарғиб мебурдед ки масалан омада аъзо шаванд. бале мо бо сафи масалан метавонед ки шумо сафи аъзоёни маҳфилро зиёдтар гардонед. бале мо 50 аъзо дорем дар протоколи 50 аъзо дорем аммо мо вақте ки дар ба ҷуз аъзоён боз зиёдтар ихтиёриёт бале моро ҳатто худ чун мегам устод мо метавонем ки моҳо биёем дар ҳамун варақ мо номон нест ҳатто мо метавонем ки биёем иштирок кунем мо иштироки онҳо озод аст метавонестанд ҳатто аз 50 нафар зиёд чандин маротиба балки 60-65 то 70 нафар ва омада дар маҳфил мо иштирок мекарданд. бале дуруст гуфтед масалан аксари иштирокчиёни олимпиадаҳо маҳз ҳамин иштирокчиёни маҳфилҳо ҳастанд аъзоёни маҳфил ҳастанд. мо як шогирд доштем аъзои бевоситаи чанд солаи ҳамин маҳфил давлатшо донишҷӯи курси 5-уми факултаи химия биология ки моҳи апрел рафта аз дохили ҳамин маҳфил берун баромада рафта дар олимпиада аз фани фалсафа ки олимпиадаи ҷумҳурии шуда дар шаҳри хуҷанд ҷои дуюмро сазовор шуда гашта омада буд. ҳамчунин раҳмат саломат бошед ҳамчунин 2 омӯзгоре ки мо дар кафедрамон дорем аз дохили ҳамин маҳфил баромада имрӯз омӯзгорони кафедраи фалсафа фаъолият карда истоданд. беҳтарин аст. албатта хуб аст. мо ҳам умедвор ҳастем ки дар оянда фаъолияти маҳфили шумо боз ҳам дар сатҳи хуб қарор бигирад ва аъзоёни зиёде дар ин маҳфил иштирок кунад. дар охир устод мехоҳам таассуроти худро аз ҳамин озмун мегуфтед ки масалан чӣ гуна таассурот чӣ гуна тасаввурот дар хотири шумо нақш баст вақте ки шуморо эълон карданд ки маҳфили шумо беҳтарин маҳфили соли 2021 эълон гардид чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифт? ташаккур зиёд. озмун бисёр озмуни шаффоф буд. бисёр озмуни шаффоф буд. ман вақте ки моро даъват карданд бовар кунед дар байни ин толоре ки як ҳаяҷонам фаро гирифт моро аз шодӣ аз хурсандӣ ман намедонистам чӣ гуна яъне дар ҳайратам будам. як шодию як хурсандии зиёд моро фаро гирифт. саломат бошен зинда бошен. мо ҳам умедвор ҳастем ки мин баъдан фаъолияти маҳфил дар сатҳи хуб қарор мегирад ва аз ҷониби садорати донишгоҳ ба роҳбари маҳфил ба миқдори 1,5 сомонӣ мукофотпулӣ ва инчунин сипоснома супорида шуд. дӯстони гиромӣ ин буд суҳбати мо ва оянда дар бахшҳои оянда боз бо дигар ғолибони ҳамин озмунҳо суҳбати хубе анҷом медиҳем. саломат ва бардам бошед.